ёдам ҳаст вақте ки деҳот ба хона мерафтам, баъд порчаи нон дар дастам буд. нон тоза аст. порчае ба мурғон медодам, аммо назора мекардам ҳамон мурғ нонро мегирифт, дар хоку лой олуда мекарду баъд мехӯрд. фикр мекардем, нон тоза додам, аммо бисёр корҳои тоза ҳастанд, аммо кӣ чӣ гуна онҳоро истифода мебарад? намехостам ки атрофи ин мавзӯъ гап занам, аммо ростӣ аз сабаби оне ки бениҳоят смс омад, чаро дар бораи блогерҳо гап намезанӣ, чаро дар бораи блогерҳо гап намезанӣ? охир баъзан чизҳо ҳаст ки яъне шиёри мо ин аст: теппаи худамонро таъриф мекунем, ба кӯи дигарон кордор нестем. яъне ки теппаи хурдака ки мо барои мо басанда аст, аммо ба теппа ба кӯи бузурги дигарон кордор нестем. зеро дар замоне қарор дорем, на ба ҳама мефорад сухану гап. аммо дигар илоҷе ки нест, хостем гап занем. ба чӣ хотир вақте ки интернет ворид мешавем, ҳамин хоҳ нахоҳ мебарояд. ман намедонам чӣ кор мекунад. ҳамин намехоҳӣ дидан, аммо мебарояд. лентаву дигар чиҳо мегӯянд, мебарояд маҷбур. бениҳоят гузарондам, чун интернет доимо мегуфтем ин як яроқ аст, ин як чизе аст ки кӣ ба кадом роҳ истифодааш мебарад. ба монанди гул, вақте занбури асал меояд менишинад, ба мардум асал медиҳад ва ҳаст занбуре ки менишинад ғизо мегирад, аммо боз заҳра ҳам дорад, неш мезанад. корд сабзиву пиёз сӯз мекунад, кори рӯзгору дигар, аммо гир одам кушо чиз дигар. миллионҳо далел аст. блогерҳои тоҷик, ростӣ мо чандин бор мегуфтем ки гарчанде мардум моро акнун ба ҳамчун блогер қабул кард, аммо мо блогер намеҳисобидем, чун дар дигар соҳаҳо кор будем. вақтҳои охир бениҳоят фач шудаед. як чизи оддӣ фаҳмонам: субҳ бештар мардум чойи ширин мехӯрад, бешакар хӯрда наметавонад. ҳамин як қанд, ду қанд, ин бисёраш 3 қанд меандозад барои хӯрдан, аммо 5-10 то қанди сафед партоем дигар хӯрда намешавад. яъне ана ҳамин чиз шумо қанда зиёд медиҳед. мо намегӯем бас, аммо камакак ҳар як чиз як рамкаи худро дорад. ана ҳамонро истифода баред. бигзор мардум ташна монад, на оне ки безор шавад. гуфтем, ман аслан сухан кардани надорам, чун блогерҳое ҳастанд ки бениҳоят тамошобиношон зиёд аст, бениҳоят ва аз мо зиёдтар афзалтар ҳастанд. шояд фикр кунанд ки барои он. фаромӯш накунед дӯстонам, ман шуморо эҳтиром мекунам, ҳамаи шуморо тамошо мекунам. имрӯз суханони ман туро дард кунад, фардо суханони ман туро мард кунад. фақат таҳлил кунед. ҳамин назар ба оне ки пас мегӯяд ки бештар барои пул ҳам шуда чӣ корҳо намекунанд. як чиз аст дӯстон, ҳамин номус, вақте ки комментарияро мехонӣ, на модараш мемонад, на хоҳараш, на модараш: ман дар ин пул туф мекунам, ман туф мекунам дар он пуле ки ман пул кор кунаму дигарҳо дашном бидиҳад. қасам ки ман даст боло карда аз баҳри кулаш мебурояму, лекин намегузорам ки модаре ки аз пасти як бурда ноне нахӯрдааст, то ҳол чизи дигар ки ҳар кас бихоҳад дашномаш диҳад, на зан на як дида истодаем. аз ин маълум мешавад ки ба мардум нописанд аст. доим вақте ки ман режиссёрӣ мехондам, коргардонӣ, устод мегуфт: дайте людям то, что они хотят. ба мардум деҳ он чӣ мардум мехоҳад. фақат камакак бояд фикр кунед. медонед, баъдан видеоҳои шумо як умра мемонад, фаромӯш накунед. ҳам видео мекунед, мегузоред, тамом фаромӯш мекунед ё чизи дигар, аммо як умр интернет дар он мемонад. як ҷавон блогер буд. дар ҳамин ваяш беш аз
миллион мухлис подписчик дошт. Садама шуд, гузашт. Дӯсти наздик дошт ки доимо паҳлӯш буд. се шабе пайи ҳам дӯсташро хоб медид, фақат ёрдамам кун, ёрдамам кун, ёрдамам кун, ёрдам. шабе набуд ки хоб бача метарсид дигар дӯсташ ки хоб равад, ҳар шаб медид. баъд рафт пурсон шуд назди домулло. баъд гуфт ин чӣ кора буд ки гуфт ки ҳамин хеле як блогер буд, дар сайташ ҳамин гуна духтарҳои урён дошту ҳамин ин тарафу он тараф чизҳо дошт. баъд гуфт тамом вайҳоя видеоҳояшро бояд пок кунед, гуфт вай домулло. натавонистанд, ту паролашро намедонистанд. рафтан хакерҳо пайдо кардан, пули бисёр додан. вақте ки ҳамон сайтро тоза кардан, баъд дигар хобаш надаромад. 3 рӯз пайи ҳам ҳар боре ғанабаш мебарад ки дар хобаш медурад, фақат ёрдамам кун, фақат ёрдамам кун. дувой гирья мекард. яъне агар мо чизи хуб кунем, баъд аз сари мо ҳам мардум аз ӯ истифода мебарад як умр. аммо чизи бад, худо накунад пагоҳ як чизи дигар мешавад, ин тараф он тараф, аммо ӯ боқӣ мемонад. аз ӯ тамошои видео бениҳоят гуфтанӣ аст. ба ин хотир эҳтиромона хоҳиш мекунам, на ҳама вақт пул ҷои чиро мегирад. бубинед, гадоирам, гадо талбанда ҳам рӯзаш мегузарад, кӯча ҳама рӯзаш гузашта истодааст. ҳар кас ки шароб мехӯрад мегузарад. шароб беҳтарин нушоба аст, сок ва чиз дигар. ҳар кас ки кабоб мехӯрад мегузарад. мискин ки ба нони қоқ қаноат дорад, тар карда ба об мехӯрад мегузарад. аммо барои пул шуда ҳар гуна видео, ҳар гуна чизҳо нагузоред. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳам зарараш ба мардум мерасад, ҳам ба охирати шумо ва ҳам ба дигар. ман бисёр кӯшиш кардам ки яъне ки соддаву дипломатӣ барои шумо фаҳмонам, то ки дар нафси касе нарасад. худо шоҳид аст, ягон нияти бад надорам, аз сабабе ки бениҳоят зиёд хоҳиш кардан. чун гуфтем шиёри мо яъне ки ба теппаи ҳамин камакак тамошобини шунавандае дорем, шукри ҳамон мекунем, аммо ба он кӯҳи бузурги дигарон кордор нестем. медонем тамошобину тамом чизшо аз мо зиёдтару бештар аст. аммо шумо ин чизро аз даст надиҳед. дар як баромад гуфта будем, як профессор худашро аз блогер поён дид, чун вақте суол кардан гуфт ки охи маро 30-40 нафар ба зур мешунавад, ними умр хондааст, аммо як блогер миллионҳо. ин атроф сухан бисёр аст. фаромӯш накунед, имрӯз суханони ман туро дард кунад, фардо суханони ман туро мард кунад. худро эҳтиёт кунед. гумон мекунам ки маро дуруст мефаҳмед. ва боқӣ худоҳофиз. фақат хоҳиш ки аз ман хафа нашавед. доимо мегуфтем, чун эҳтиромтон мекунем, дӯстон ки медорем мегӯем. на ба ҳама ҳатто дахл дорад, аммо дида истодем ки бениҳоят фачи фач ва бениҳоят гузаронида истодаед. худро эҳтиёт кунед. барои навор гирифтан, барои блогер шудан, барои чиз аслан ягон техника чизе лозим нест. бовар кунед. ҳамин 3 сол мешавад, ҳамаашо ман бо ҳамин телефони мобилие ки дар дастам ҳаст, бо ҳамин навор мегирам, мегузорам. ҳамин ошпаз бисёр аст. ҳамин худи ҳар як шаҳр чанд қадар, аммо барои ош як ҷойҳое мераванд ки як кунҷи шаҳр аст. ба чӣ хотир? ба он хотире ки аз худи ошпаз вобастагӣ дорад. ба ин хотир гуфтанӣ ҳастам ки фақат як ақли солим дошта бошад. безор шудам аз дили бейнур худоё, аз синаи аз дарду алам дур худоё. безор шудам аз дили бейнур худоё, аз синаи аз дарду алам дур худоё. دور خدایا، دور خدایا.